فإذا جاءت الصاخة، рӯзи қиёмат ки биёяд، يوم يفر المرء من أخيه، аз биродарат мегирезӣ، وأمه وأبيه، аз очаҷонат мегирезӣ، аз падарат мегирезӣ، وصاحبته وبنيه، аз занат мегирезӣ، ки як умр якҷо зиндагӣ кардагӣ. Хоб, ҳатто ҳазрати Исо алайҳи салоту вассалом, модараш Марьям мега, ки Исо ҷон, мара айрӯи ти қадар азоб додан, мара зинокор гуфтан, ту мара ёрдам ку дар қиёмат. Мега: очаи ҷон, ма тара ёрдам карда наметавонам. Ҳар кас худаш ҷавоб мегар. Ҳатто ҳазрати Исо алайҳиссалом аз модараш мегирезад. И дига мардум як тараф бистад. И гапҳо дурӯғ аст, ки як кас, ман масалан бигум, ки ман эшону ман мулом, як каса бигум, ки корот набоша, дар қиёмат ман тара чикор мекунам, ёрдам метум. Валлоҳи, дурӯғ мега, и дурӯғ мега. Дар қиёмат ҳар кас ба амали худаш наҷот меёбад, ба амали ҳеҷ кас наҷот ёфта наметавонад. Барои ин сабаб, алҳамдулиллаҳ, бояд дар ҳамин дунё худмон амал бикунем, худмон ба Аллоҳ робитамонро зебо бикунем, ки фагаҳ Аллоҳ моро пурсид. Парвардигоро, худу дар Қуръон гуфта буде, ки فاتقوا الله ما استطعتم، миқдори қувват дорӣ, итоати мара бикун, тақво бикун. Худовандо, чени қувватам тара парастиш кардум, ба ту шарик наовардум, ту لا إله إلا الله محمد رسول الله، ту маъбуди барҳақӣ, ба ғайри ту дига маъбуди барҳақ нест, ҳеҷ кас дар мулки ту шарик нест, ягон кас дар мулки ту шарикӣ карда наметавонад. Субҳаналлоҳ, қонуни Аллоҳ ҳамин аст. Баъд ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом Хизра ки салом метия, мега: дар сарзамин и хеле салом нест, ту кист? Мега: мо Мусо. Кадом Мусо? Мусои Бани Исроил. Баъд ҷош мехеза, мега: чаро омадӣ? Мега: Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мара амр кард, дар пеши таълим мегирифт, гуфт: ту тоқати мара надорӣ, ту мара намедонӣ, ахлоқи мара намедонӣ. Гуфт, ки ҳаракат мекунам, тоқат мекунам. Вақте ки гуфт, ки тоқат мекунам, гуфт, ки коре ки ман кардам, ба ман кор нагӣ. Вақте дар киштӣ сувор шуданд, ҳазрати Хизр алайҳиссалоту вассалом киштиро шикастана сар кард, саррӯша шикастана сар кард. Ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом хоб гуфт, ки эй Хизр, ҳамин соҳиби киштӣ мо шуморо пешвоз гирифт, ҷои хуб дод, пуломо нагирифт, бепул суворимон кард, моро эҳтиром мекунад, бо чаро мешканӣ? Гуфт: ман тара гуфтум, ки ту дар кори ма кор нагир. Хай, гуфт, халос. Барафтан, ай киштӣ ки фуромадан, қишлоқ даромадан. Ҳамунҷа дар байни қишлоқ як панҷшаш кӯдак бозӣ мекард. Рафт, як зебоша сарша гирифт, бо кашталша гирифт, ки ту чаро одам кушӣ, ту одам мекушӣ? Гуфт, ки ман тара гуфтум, ки кори мара чаққа нашав. Устар мерафтан, як хонаро тақтақ мекард, меромад, ягон буридан он намедодан. Устар ки рафтан, як девори кажа дидак. Ҳазрати Хизр чапаш кард, дар рост кард, ҳамуро айсар хушрӯш кард. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфт: ки Хизр, ва ин мардуми қишлоқ, ки моро нон надодан, чаро ин деворша рост мекунӣ? Гуфт, ки ман тара гуфтум, ки мара чаққа нашав, дигар биё ҷудо шем, ту дига тоқати мара надорӣ. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мега, ки баъд ҳазрати Хизр дар охири ҳамин қисса чӣ мега? وما فعلته عن أمري، وما فعلته عن أمري، ин корро ман аз пеши худам накардам, ма ба ваҳй кардагиём. Барои пайғамбаро фақат ваҳй меояд, барои дига ягон кас Ҷибрил намехабар битиҳад. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло Ҷибрили Амина фақат барои пайғамбаро мефиристад, барои дига ягон кас Ҷибрил намехамад. Ҳамиҷа дар охири қисса чӣ мега? وما فعلته عن أمري، ин корора, ҳазрати Хизр мега, ман аз пеши худам намекардам, ма ба, яъне ба амри Аллоҳ Ҷибрил меомад, мара хабар медод, ма кор мекардам. Аз ҳамин лиҳоз ҳазрати Хизр алайҳиссалоту вассалом набӣ буд, мурдагӣ аст, гузашта рафтагӣ аст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таала дар сураи Муминун мега, ки وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Ай Муҳаммад, пешаи ту касе намондааст, ҳама мурдан ва ту ҳам мери як рӯз. إنك ميت وإنهم ميتون، ту ҳам як рӯз аз дунё мери, ай Муҳаммад алайҳиссалом, ин мардумам як рӯз меранд. Барои ҳамин сабаб пешаи пайғамбар алайҳиссалоту вассалом ягон кас дар кураи замин намонда буд. Ҳозир баъзе, наузу билла, қисса дурӯғо, баъзе, наузу билла, беилмо чӣ меган? Хизр зинда аст. О, чаро пеш пайғамбар номад? Хизр зинда боша, чаро пеши пайғамбар омад ва пайғамбар биё, пайғамбара ёрдам куна? Пайғамбари Худо мега, ки дар ҳадис Саҳиҳ Бухорӣ, Саҳиҳ Муслим: агар ман имрӯз пайғамбар ҳастам, ҳатто Мусо зинда мешид, меомад, амри мара итоат мекард, ба Қуръону суннат амал мекард. Баъд меган, ки невай дар ҷангал. Дар ҷангал пайғамбар чӣ кор мекунад? Ё ки дар баҳр чӣ кор мекунад? Моҳӣ меқапатада. Пайғамбаро мардума даъват мекардан: эй мардум, худопарастед. Махлуқ параст нашавед, қабрпараст нашав, Худо параст шавед. إياك نعبد وإياك نستعين. Танҳо туро ибодат мекунем ва танҳо аз ту мадад металабем. Ягон пайғамбар нагуфта, ки мара итоат кунед. Чӣ мегуфтанд? اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Аллоҳро парастиш бикунед, ба ӯ Аллоҳ шарик наёред, мара таъзим накунед. Пайғамбарҳо мегуфтанд, ки мара таъзим накунед, Холиқтона таъзим бикунед, Парвардигортона ибодат бикунед. Барои ин сабаб, الحمد لله رب العالمين. Баъд ҳазрати Хизр ки вақте ки ҷудо меша, Аллоҳ سبحانه وتعالى қиссаша мекунад. Мега: барои чи киштира шикастак? Барои вай шикаст, ки дар пеш як сардори золиме буд. Ӯ золим, ӯ ҳамун сардори ҳамун минтақа золим дар қади раи киштиҳо местод. Кадом киштие ки зебо буд, мегӯ: ира соҳибша партои дусу, яъне бигири ай дасташ, киштира биёред. Барои ин сару даҳани ҳамун киштира шикаст, яъне безеб кард, ки туе ки ҳамун дар чашми ҳамун безеб буд, ҳаққи мискинора нагира. Хоб, мега: барои чи кӯдака куштак? Кӯдака барое кушт, ки падараш модараш мусалмон буд, ин кӯдак кофир мешуд, аз дин меромад. Ба сабаби муҳаббати падару модар, ки писари зебошона дӯст медоштанд, иноам кофир мешуданд. Ба ҳамин хотир Аллоҳ سبحانه وتعالى амр кард, ки ира бикуш, ма дар бадалаш фарзандои солиҳаш метом, мусалмонаш метом. Хоб, агар касе пурсе, мега, ки ҳазрати Хизр عليه الصلاة والسلام барои чи девори каҷа рост кард? Аллоҳ سبحانه وتعالى мега, ки وكان أبوهما صالحا. Ба хотири падараш, ранги падари зебои шумо, чӣ ном дошт падартон? Хуҷа Аҳмад, Худо раҳматаш. Ранги падари шумо, бобои шайх Сайраҳмон, ки падари шумо, ки Хуҷа Аҳмад одами қуръонхон буд, дар болои Қуръон буд. Аллоҳ чӣ мега? وكان أبوهما صالحا. Ба хотире ки падари бузургвораш мурда буд, дар қабр хоб буд, марди солиҳ буд, ранги падари шумо, ба хотири рамо Аллоҳ амр кард, ки дар таги ҳамин танго тилост, писарои ятими и дуздон надузанд танго тилоша, ино калон шаванд, танго тилоро бигиранд, зан бигиранд, зиндагишонро пеш баранд. Яъне ин оят чӣ маъно дорад? Падари солиҳ, ки ранги падари шумо дар зери қабрам бошад, баракаташ садсолаҳо дар ин хонадон мемонад. Аллоҳ чӣ мега? وكان أبوهما صالحا. Ба хотири падари инҳо, ки солиҳ буданд, яъне марди солиҳ баъди мурдаашам баракаташ боқӣ мемонад. Худованд мо шуморо муваҳид бигардона, яктопараст бигардона. Худованда боби Хуҷа Аҳмада қабрша боғе аз боғои ҷаннат бигардона. Худованда қуръонҳои хондагиша муниси қабрш бигардона, фарзандоша мисли ҳаму қуръонхон шаванд. Оқибати кори мо шуморо ба хайр бикун, يا أرحم الراحمين.